Instagram puri arusаю ники ба фикрам ҳамаш мардака мо гаштем ин мардакора лайк монда ози ягон сайта боварӣ нест ана ёра лайк монда эй парича ҳамроҳи ман ту бимон қиссаи ошиқи мара ту бихон дар ошиқи мисли ман ту наёбӣ рӯи замин агар ки ту букони манам барои ту дар рӯи замин як бачаи симпатични нозанин ай мода хуб шад ту агар ки ёбӣ гур мекунем хидмата таги замин ошиқ шудааст қалби ман ту ҳастӣ дар дили ман мара наумед накини ту биё бумон қатӣ ман ту ҳастӣ лайлии ман мешам ошиқу маҷнуни ту ягон касе агар тира ғам бита занг мезанӣ дар равда ту бобота мезанамаш баливою вертушка мезанам нахташама як минута алло дар куҷоен шумо биёен як кас мара ҳамҷа ғам додеста натарс умуман ту қатӣ ман бошӣ мада бугӯ ҳозир ту дар куҷошӣ ду дақиқа пас ҳамуҷада мешам бесабу гӯш асанчаи ман бошӣ ошиқ шудааст қалби ман ту ҳастӣ дар дили ман мара наумед накини ту биё бумон қатӣ ман ту ҳастӣ лайлии ман мешам ошиқу маҷнуни ту ира дар инстаграм мепартоем не инстаграмам просмотришкамай ира дар ютуб мепартоем